озодаи Эмомалӣ пешниҳод кардани мо модароро ҳамчун модарам кас мефаҳма серва 18 сола ҷанҷаи исмоил ҳамагӣ 5 рӯз буд ки ба шаҳри рому рафта буд бегуноҳ беасос бе ягон эълони айбу гуноҳ рамадор омадам бачаро гирифта бурдам 1 моҳ 18 рӯз шид бачаро дар маҳкамаи муваққатии шаҳри Чаме маҳкама бо гумони чӣ писари шуморо боздошт карданд? бо гумони гӯё ки писари ман салафӣ шуда бошад 5 рӯз шуда бошад ҳамин 5 рӯзе ки ба қишлоқ рафтем ҳамин 5 рӯза гӯё писари ман салафӣ шуда бошад писари ман ягон гуноҳ надорад дар ягон гурӯҳ дар ягон ҳизб шомил набуд ман бегуноҳӣ писари ман худам кафолат метиҳам ман як писар дорам якам ягона писар дорам бобаи хушрӯ тарбия кардаги ман эви муҳтарама озодаи Эмомалӣ хоҳиш мекунам ҳамчун модар моро бифаҳма ба доди мо бираса ягона такягоҳ охирин ҷое ки мо омадагем ҳамин ҷай баъдаи худованд ҳамин кас метавонад ки мора ду бачаман мерам овардагиям охи ман соҳиби 11 фарзандам иду ташқати ман чиям дурудакӣ дорам охи як кампири пенсионерам 110 сомон пул мегирам ба ҳамиё мерас биёне додар ман ҷомиём ҳамиёро охи мехӯрдам. шумо қабл аз омадан ба ин ҷо ба дигар ниҳодҳо муроҷиат карда будед? ба дигар ниҳодҳо муроҷиат кардед? ман парерӯз ба прокурори генералӣ аризаи худам ихтимола бурдам ариза пешниҳод кардагием ва ба муфаттишои калон чӣ гуфтанд? муроҷиатномаам хеле пешниҳод кардагием ҳама чӣ чӣ гуфтанд ба шумо? аризаамро қабул кардан гуфтанд тафтиш мегирем месанҷем муовини прокурори генералӣ қабул карда аризаама додум бо суҳбат кардам тафтиш гуфт ки мебинем месанҷем муфаттишора гирифт ному фамилияшонам тафтишот мекунем медонам бачаам коргари роғун буд ҳар сол дар чӣ хундага электрикӣ дар роғун энергия чичида кор мекарда ами пеш ями рад корҳои дохилӣ думадум чавор гуфту ки бре ахунна ями ҳамкоро пурсед барои рафтори ями бача барои чиза ки бача пурсед ями ҳамсоём ҳамаш медонанд ки мин 6 бора пурса шудагӣ инвалидам келинам 5 та фарзанд дорад дар квартири зиндагӣ мекард бачаам овардан ҳафти мар мафтам кардам келинам квартир тест кардам арза камартам ҳамта келинам квартир тест кардам келин қати пам будар дар хона овардам дар хона ахирин дар дуҳи мо ҳеҷ яъни озодаи Эмомалӣ мо ҳама ҷо рафтем ҳафти ман паймон хона нарафтем ҳафти ман паймонҷи